ассалому алайкум дӯстон, дар навори имрӯза санаи муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Геҷи. Санаи рақиби Забит Магомед Шарипов муайян шуд. Шон омили оиди коди Гарбрен фикроша гуфт. дӯстон, як навори хабари хуб шидагия дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. ситораи нави UFC Шон омили боварӣ дорад ки бо коди Гарбрен во мехӯрад. Биёед суханои ӯро гӯш мекунем. Ман аз ин вохӯрӣ аз чунин рақибон бо монанди коди Гарбрен наметарсам. фикр мекунам ки агар малакаҳои моро баробар кунанд, малакаи ман беҳтар. албатта ин муҳориба хатарнок мешавад. любое шахсе ки чунин зарба дорад хатарнок аст. мо бо ӯ ягон вақт во мехӯрем. ман ба ин чиз 100% боварӣ дорам. ӯ ҳоло ҳам ҷавон аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки муҳорибаи мо хеле ва хеле калон хоҳад шуд. ӯ пирӯз шуданро давом медиҳад ва ман ҳам пирӯз шуданро давом медиҳам ва дар оянда дар байни мо муҳорибаҳои хеле калон хоҳад шуд, гуфт омили. хотиррасон мекунам ки коди Гарбрен ва ҳам Шон омили дар турнири UFC 250 рақибони худро ба нокаут рӯй карданд. ҳардушон $50,000 бонус гирифтанд ва ҳарчон дар як вазн баромад мекунанд. ва фикр мекунам ки агар ҳамеқи рафтан гирад, ба наздикӣ мо шумо муҳорибаи онҳоро хоҳем дид. дӯстон, агар ин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо ки ғолиб мешавад? метавонед фикротро дар комментария нависед. чанд дақиқа пеш сомонаҳои хабари MMA хабар доданд, ки UFC оиди муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Геҷи кор карда истоданд ва ин муҳориба метавонад ки рӯзи 20 сентябр дар турнири UFC 253 баргузор гардад. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинед, санаи муҳорибаи Ҳабиб ва Геҷи маълум шуд. акнун метавонед ки ба ҳазур дар комментария прогнозаи худтонро нависед. менеҷери Забит Магомед Шарипов Ризван Магомедшарипов гуфт, рақиби ӯ бар зидди Родригес мубориза хоҳад бурд. ҳарду ин ҷанговар серияи ғалабаи хуб доранд ва ғолиби ин ҷанг довталаби навбатӣ барои камарбанд хоҳад шуд, гуфт Ризван Магомедов. чунин мубориза дар рушди вуҷуд дорад. онҳо пешниҳод карданд ки Родригес пешниҳод шавад, зеро Макс Холливей ва Алекс Волкановский барои реванш мубориза хоҳад бурд.